Салому алайкум, дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам, ҳаматон тансиҳати хонаободен. Имрӯза видеоро сар мекунем ай анам хел говара, говарае ки оварда будем якум бор. Бисёре гуфтанд, тахтоша нишон те. А касе ки, мақсад, мегирам, вайда камтарак нишон метиҳем, чӣ хелияй, ё ки хумон нигоҳ мекунем, ки ҳамин тахтош нағз боша, тахтош тунук набоша ё ки чӣ набоша, гуфта нигоҳ аҳамият метиҳем. Пас яъне и говарара як духтарак ростӣ заказ кард. Ман вақтои охир под заказ гирифтесам. Баъди он видео фақат под заказ мегирам, дигар шаҳрро роҳӣ мекунам под заказ. Касе ки говара ки мехоҳад, ними пулша оплатить мекунад, ними пулша баъде ки уже раҳ биромад, ба оплатить мекунад, я 2-3 рӯзи мондане ки ҳамун уже получать мекунад. И говарам ҳама хел шуд. Бояд рӯзи шанбе мерасид, нарасид. Рӯзи сешанбеам нарасид. Рӯзи чоршанбе гуфт, биё бигир. Рӯзи сешанбе расида, надодан мо. Рӯзи чоршанбе биё бигир гуфтанд. Рӯзи сешанбе аллакай духтар отказ кард, ними пулша додагиай. Мега, пулма возврат те, ман говараро намегирам. Ман намедонам, ай кадом сабаба отказ кард, акиша худаш медонаву худои тори сар. Ба фикри шумо, правильно поступать кард? Мада мегам, пулша бите. Ман гуфтам, ки хорошо, говараро мефурӯшам. Харидор ки пайдо шуд, як ҳафтада пайдо меша харидор, 2 ҳафтада пайдо меша, ё ки ҳамин рӯз видеоро мемонам, баъди як саатш пайдо меша. И зависит дар ҳамон одам мерава. Харидор ки пайдо шуд, ман пултро оплатить мекунам. Якумаш, неправильно поступать кардӣ. Ман гуфти гапо, пул вложить кардагиам даиҷа. Просто ӯ пуле ки ту додагӣ, гуфти гапо, дар ними пулаш намешава. Ман пул вложить кардагиам, ки то что говара бия бираса. Так что, хоҳари апаш, иншоллоҳ, ки фурӯхтем говарара соқ саломат, соҳибаш пайдо шуд, ки харидорӣ кард, иншоллоҳ, пули тура возврат метиҳем. Ки нафурӯхтем, ждать мекунӣ, кай ки клиент пайдо шуд. Ӯ говарара течение як ҳафта буд, 2 ҳафта буд, 2 ҳафтада ман фурӯхтагиам и говара. Хай, мебинем, ки то чанд қара мерава. На касе ки хоҳишмандо боша, общий комплект 13 000, 13 000 дарнашда доставкашам мерава. Мақсад, агар ами Москвада бошен, мебаранд, да дастон метиҳанд. Агар беранаи Москва бошен, мақсад, почта қити роӣ мекунам. Дарнаштаам 13 000 мешавад. Инам хел, дӯстони азиз, бибинед, чӣ хел хушракай, сафед. Ҳам бачагида меша бигем, ҳам духтарида. Баъди коре ки духтар кардагиай, дига уже под заказам гирифтан наметарсӣ. Яки бисёр одамое ҳастанд, ки, мақсад, нуждаиши говараанд. Хел, дӯстони азиз, дар комментария бинависен, ки правильно поступать кард ё ки неправильно. Каседа ки дар кор боша, заказ чӣ кунен, ё ки омада миёнаи хона мебарен, ё ки, мақсад, мегӯм ку, дар Москва бошен, бурда дар дастон метиҳем. Берунаи Москва бошен, ба почта роҳӣ мекунем, ё ки камазо ҳастам, ба камазо роҳӣ мекунем. Раҳош бисёрай. Имина ма оному вайша дута мегирем, ки ҳам, мақсад, бачагиу ҳам духтарӣ. Боқӣ ҳаматон дар паноҳи Худо. Я намуд офата, ҳарчи ки тақдир баландӣ кард, омадем. Ҳама маҳкам, сахвар маҳкам. Инам тамедурон, инами тамакта чия? Охи, ина синф. Охи, Абубакр, иҷа мебини ба? Кани синф? Ами синфа? Точно? Ичим куҷоянд? Тамошобино, мо мактаби кӯҳна омадем. Иҷо мактаби кӯҳная. Бача уча бентен мактаби кӯҳна да мехонад, слишком калидорошон танг. Ин хеле синфо мактаби кӯҳна. Тамошобино, рост рости ман куҷо боша? Айна, ту нарафтай олиам хона. Ҳарчанд пӯшкёра гирифтем, бишина шидам бо яма хӯрдасам бухшон. Оча бентен дори пӯшки гуфтам ҳуна. Война ҳар думо хӯрда чорӯз белбита. Бозор мерем. Бозор бучтаем. Боя маълум ша мегум. Мо бубурем устар мега ҳо. Намефорида намеомаде гуфтам чӣ намедонӣ ман хатои азим кама ха. Шиштем чӣ маҷлиста? Маҷлиста дар бораи сомонӣ нақл дора ё рӯдаки чанд зан дошт, чӣ кор кард? Охирам тари гапҳо дида дар кор ҳозир на ҷо гӯш мекунад. Қамигал тамошорам ки Суҷа зиндагӣ мекард, я? Тамошо кунед, дар гал битани квартирам ду ҷошта дӯсти медорам ки Махир дар рафти ҷои мо форида истодем. Ахри дар рафтам пеш Амазон када хунам мурдама партофтам. Мурдаи ман Амазон ка ҷамъ мекунам айра. Не, ҳама не басам. Май тайёрам мефурӯхтиям тамошобино. Ман хиёл мекунам одамо мебаранд. Зу бо сим бастагӣ. Иҷа дар обхезӣ шида тамошобино. Гул битада. Тамошобино намогум тамошобинои надрисои мо комити гулбута миёй марҳамат сахрани хубиё мегирем тона. Иҷара центр меган тамошобино. Центри нами чи Гулбута сити. Ман чанд қасда инҷа қати наомадам, хеле шуда. Бо самолёт мерафта ба центр. Зур дада. Бо центр дига куҷо рафтесем? Пиёда пиёда мерем? Не, ҷоя раҳа куҷо меравам? Нарафт ятуш. Баҳози чӣ? Ё ягон ша ҳамҷа ҳамеш пур буда. Боз рафт ман. Тамошобино, ман ами ами дача кай ки ами хона. То ин ами точкара миём ку, ҳами точка миём ку, ҳама хе хурсанд мешавам. Барое ки иҷа дар назарам шаҳр метова, наи троллейбусакош қати. Мусфа духтари дандон буда. Ихе дилум ҳам ҳуй меша ба дараҷааш дан хеле дига хе мешам. Да хидма ранги хонаи очам ҳис мекунам. Кай ки ҳаминҷа мебиём, хидма мегум дар хонаи очамам тамошобино. Дада чарам нағзай хона ӯ қабат нестай. Иҷа хеле дилут кушода меша. Тан дом беремо. Ё нав сохтаги буданд. Беремон, беремон нестай. Хайрам хеле тамошобино. О, гуфтам барф меборад то рӯзи якшанбера. О, аквай барф наборида бояд бора. Дишанбе дар Париж. Мо чӣ мега? Ман хиёлам ки дар Париж. Зур мега ку. Доно чап дар ранги сабр бари, на? Сабр, модар Дишанбе. Макарон харидистем. Равған. Ин харидани. Чанд та ҳастем? Бачо када. Мада се укроп ҷон гир. Ма фақат укроба майда кардам. Не, охи се та мегира се та. Бо чой бентен хеле чойое ки қимат қимата кун хеле ба маззои пригл мехарда мехӯрда. Чой теста. Заводскойша. Чанд сум? Чӣ гуфт чоя? Чанд сум да? Шиповник любой чӣ дошта. Машубно приправа рот нест стаканаки. Исманака бин. Ин исманак тайёр буда ко гуфтеста будан. Э, исманако то фурӯшия? Чанд? Майдача чанд боша? Майдача. Мегирем, мебарем, намекунем. Ҳамеҷи шараф ролтон. Тамошобино, пакетҳои ману чай бентена бине, маҷлис рафтагиёра. Ҳеч намехарем, гуфтем бо хайр, наста. Телефон даст да автобус. Тамошобино, ине ҳамсоям боз зангам зад ки чормағзакам биёр, зелинам биёр, ба ҳамсояро овардам. Хайрамиз, худое бо ҳамайра ишон намуда. Гугурчу, дирож, маска, бумага, ичака. Тамошобинонам переправара идина дехандидиса. Переправа се стаканаш 5 сом. Тамошобино, переправаи ролтон итари чиш буда? Граммакиш. Хай и Нахта чанд сум гирифтӣ? Нахта 10 сум, нас 10 сум. Ин мадафори. Чанд сум? 16 сум. Мо биёрем. Зели. Машқи хад ба Абубакр ма. Кард э пиёз савзӣ. Ҳама? Макарон. О, ба маза, бо мети сармағав. Ира кашилок чӣ бенте набине? Чо кашилок хелия? Э, угам тария хай го гушина, ҳеч насун. Инҷа шабне хандат мегира. Истори го медушидам амия. Инҷа да ман худам да харидам гугир, гугир надоштем. Баъд бо худам да харидам макарон, харидам тамошобино инаҳа. Баъди маҷлис мо чор дидем. Баъд зеле нахаридам, ози аё гирифтум. Пиёз харидам. Пансуми. Баъд як лагма, и кам будай лагманам. Ира да маразили монам, да куҷо монам? Ҳозир пазм хӯрам, чӣ хеле пазм ина мира. Ҳозир. Гӯш надори, а? Дорум, яхай гӯштам надора, устухона. Ана мура зербак такам куби куби. Хушед меора. Е бегӯштам ба худо кам қабамазай картишката тафте қати пиёзат. Сирхакшка камтарак балга ин баргари сирх дори нахеранг шумо камака овш брезу ҷӯшидаам бигира ира да ҷӯшомаги чақа мекунӣ да бор микро бишбурани об ҷӯшомадаги да ки ира ҷӯшомаги да мезанӣ ин лагмане ки дар бозору ай зербак шай боло ай баъд зербак ай боло гашт. Иро намепазӣ дига, намеҷӯшонӣ? Не, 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 ноҷӯшондани мешава, буҷӯшониша мешава. Хомохо мехӯрида. Охи барои ҳамун қайнами салвода мера дами пора пораш мегӯянд дар коса ай болош зербаки ина оби шӯрбош медоза ё ки Иро дига намеҷӯшонда. Форад буҷӯшониш нафорад хеле меҷӯшониш ку ката катаранг кир мешава, ғавс ғавс мешава. Тамайда кун шумаги қатика зербакша айболош зелинарезаков салюниё қатин анам хел мегзарад. Ине хелишам кардис намедон тамошобино меган намепазӣ. Салаи чӣ харида пиёзи? Ба хурда дута хлеб харидам 5.5 сумӣ ман нағз мебинам. Бо якш ба дрож буда, якш бедрож буда. Ята арзанда, ята барадинский харидам. Куҷо рафтем? Кадом магазин? Саховаҷон. Баъд мурғонда дона харидам. Тамом тамошобино инам хачиз харидем. Нағз бори тамошобино мо хатиёчу бентарин. Омадем инам хачиз харидем. Харидам. Чеснок харидем. Намидо чи? Вай вай. Бодринг харидам. Бой бодринг харидам. Ман ҳеҷ вақт модар зелин дилам нашуд харид. Даям сахова рафтем. Ба омад ман ё гирифтем зелина. Ёра чӣ мекунам? Салат. Номатон ҳуян печун. Май тамошобино нағз моне, нағз моне. О, биё. Ҳозир худам мекардам. Охир гуфтам хиср тамиҷана ба нони чапотӣ. Ира би ман чапотиша ба ҷо мекунам тамошобино як корако карда будам. Як рӯз бо ҳам хеле корако мекунам. Э, як қошиқим бите. Ройла як қошиқим бите, ура гирон. Ройла қошиқим бите, Ройла. Қошиқим бите. Ай капитиняе. Ай орих. Ба нахӯрдӣ. Во тамошобино ина авқоти кулобигӣ бо гӯштдор тамошобино. Мега гӯшт надорам ира бине. Ҳамду бридаи гӯшт шада. Ма дохта чӣ? Тамошобино и авқот ай рафтагии мо ки ҷӯшидеста, ҷӯшидеста ина намози шом шуд, и ҷӯшидеста. Ку бисмилло бигӯем. Авқоти ё ҳам хе меҷӯшида ки ба мазза мешуда. Соат чум чанд Тамошобино ман авқоти кулобигиша бардоштум. Бениҳоят бомазза буд. Дигар худам хушм наметаа авқот кунам тамошобино. Оз ман як авқота мечашам. Тамошобино инаи ман ҳами хлеб қатӣ оз авқоти чай бентина мехӯрам. Отай хуршеда бурдем, хисирда бурдем. Акман худ мечашам ки очай бентин заҳмат кашид. Ай саҳар ай ки ман зангаш мезанам луби шурбо кардестам. Ба ман гуфтам ки ман ҳамин рӯз луби шурбо мекунам. Неки бо кина рафтем, рафтем, гаштем, гаштем. Бо планои ман дигар шид. Планои ман лагман шуд. Тамошобино ҳам ками хлебои сиёҳ ба маззаам меги ками симанак айку нони мегиам хеле хурдести. Ширини болаззата. Ҳами хеле бамазза. Ман ина ами хлеби сиёҳа дар Баниса хоб будам, аҳтам дар шикам буд. Аҳтам дар шикам буд, ҳамонҷо хӯрда будам, омӯхта шудам. Баъд дар тарафҳои мо нестай, да қалафуртш додем. Дар тарафҳои мо нестай. Ки дар бозори Саховат дидам, ай гуфтам очи бентен ман хлеби сиёҳ мехарам. Мо ҳайрон шуда. Ман гуфтам ман нағз мебинам сиёҳа ба мазза, дигар хуши авқот кунем надодеста. Очай бентенша авқот шуда гап нест. Луби шурбои кулябский бо қалафурташ. Ба мазза. Пишакҳои ман ду танға истодиям. Мезанам ба дастошон тилаб-тилаб мекунам ки бите. Мазза уже сер шудам. Чун авқот накунам, ман тамошобино сер шудам. Ина мекунам авқот. Камераам меорам вай намекунам. Ба маззаи бад тамошобино намедонам бисмилло гуфтум нагуфтум, ба дараҷаш ба мазза. Аҷоибот хӯрок. Бо омадем ки манижа даки Дар оила як хирси калон оварда. Ой, нишонтон метум. Роила хирсан. Дӯст медоштӣ? Чамқа ба маза. Тамошо мехоҳам ба ҳазур хӯрама. Нағз монем. Не, ман имрӯз точно авқот намекунам, пага мекунам. Сер шудам. Хӯроки очаи бетин бениҳоят ба мазза буд. Ба як қалафур аҷоиб ба мазза гузашт, не ки сер шудем. Ито ма дар дилам армона намона гуфта, михели хлеба майда кардиму аями сир қатӣ хӯрдум. Ма амира сир қатӣ хӯрда будум. Дар банисам қафурда буд ма. Ами дар баниса чӣ хела мехри мефура таку. Ба амхе дар дилам монд. Фақат мехостум хӯрм хӯрм, кай ки бихарам мехӯрм. Ба маза. Ба дараҷаш ба маза айтамасурмо. Ҳами хел мара нигоҳ дорам мебинам. Дома чаҳо. Ма ягон кор накардем имрӯз, уборка кардан дар кор. Бомада. Бино, ёра бине нахуҷуша кадян мехӯрдян. Ма чашм. Мора 20 минут вақт додян ки хонаи таҷма мара 20 минут. Бомада. Мализада надодӣ ба реклама? Каналта реклама мекард. Очи бенте мена ма ба пиёзам реклама мекунам. Авқот гуфтестам. Тамошобино, ака бо ҳоли ҳамон Қуръона сураи Бақара дастоп шидаем тамошобино. Бақара даем. Ҳоли куҷо шудаем? Эҳе, ҳоли на ояти 231 даем. Хай ман мехонам оят дурусттарак, хай ман хеле мехонам. Оста оста мехонам. Ки чанд кас мега хато мехонӣ, ку оста оста бихонам, бия ки бехато мехонам. Бисмиллаҳи раҳмани раҳим. Аузу биллаҳи мина шайтони роҷим. Бисмиллаҳи раҳмани раҳим. Ва иза طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرهن بمعروف ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه ولا تتخذوا آيات الله هزوا واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم. أنا مخخونم أستاتاركي خاتوناكنو. Мекунам.